Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Дар гиҷое бошен, набошен, ба сабр бошен. Пешвои миллат кӯшиш кардеса, ин рӯзо ҳамаш мезгарад. Дӯстон, мо имрӯз эфир даем. Як ним соата ман кӯшиш мекунам, касе номери карта мондагиай, сар мекунем ай группаи бисёри экстремистҳо, именно ай Ҳусейнак то Иқболи Чумора ва одамое, ки имрӯз пул ҷамъ кардесанд, сбор кардесанд ва мебуранд, як қоғаза менависанд: 100-ташиҷа, 20-ташиҷа, 30-ташиҷа, тамом. Во вақте ки талаб мекунӣ, бо мегӯянд, ки шумо беномусен. Эфири хуб мезгарад. Ман имрӯз чишми шуморо ҳуй мекунам, дӯстони азиз. Қонунӣ мо як қонун берун намебароем, но имрӯз ман кӯшиш мекунам, дӯстони азиз, номи Бухтариро алиш мекунем. Агар шумо дастгирӣ кунед, якҷоя шем, номи Бухтарӣ чихе ки ма Иқбола буромадем, эфирда номашо алиш кардем, Иқболи Чумош кардем, бо добавить кардем, дигар тамом, Иқболи Чумо бояд бирава, барое ки ма фармон додагем. Айҷа иса касе эфирда медуроя, Бухтарӣ мега, ура ма сразу удалить мекунам. Айҷа иса Бухтарӣ нева, Шакалбек, Шакалбек. Бухтариро мо номша алиш кардем, ма алиш кардам. Чизе ки ман мегӯм, ба фоидаи шумо мегӯм. Шакалбек хеле номи хуб аст. Ман гуфта будам, касе зани тоҷика пас мезана, касе боша набоша, ура мо дар халтаи назатиё медозем. Ман Бухтариро аз риши такаришаш гирифтам, дар думи халтаи назатиё дохтам. Дӯстон, ай ма хафа нашен, ин гапое ки ма дахл дора такариш гуфтам, аммо одаме ки ранги амихе Шакалбек, мебахшед, нози хондесам, риша мондагиана, дадам фақат дашно, дадам фақат хоҳари миллата фаълон кардан. Агар розӣ бошен, як ҷоя овоз метем, номи Бухтариро Шакалбек мемонем. Хорошо.